салом ва хуш омадед бинандагони азиз ба барномаи сархатти рӯйдодҳои имрӯз 21 сентябр. Шалогул хоҷа ҳастам бо шумо ва дар дақиқаи дигар аз он мегӯем ки сафари корӣ ва истиқболи бедабдабаи президенти Тоҷикистон дар навоҳии кишвар анъана мешавад ва ё эҳтиёт аз пандемия аст. роҳандозии парвозҳои нав байни Тоҷикистону Русия ва масъалаи баҳсбарангези нархи билетҳо. дарёфти ду ҷасади муҳоҷири тоҷик дар ҷойи хобашон ва камбуди масоҷид дар Москва ва аз хабарҳои имрӯзи мост. ҳукумати Тоҷикистон дар 4 соли оянда барои рушди ноҳияи сангвор субъект Тавилдара 150 миллион сомонӣ ҷудо хоҳад кард. дар ин бора Эмомалии Раҳмон, президенти Тоҷикистон, рӯзи 20 сентябр зимни мулоқот бо фаъолони ноҳия ваъда додааст. раиси ҷумҳур таъкид кардааст, ки то кунун барои беҳтар кардани сифати зиндагии сокинон ва вазъи иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи сангвор 914 миллион сомонӣ сарф шудааст. мулоқоти Эмомалии Раҳмон бо мардуми сангвор дар доираи сафари кории ӯ ба водии Рашт сурат гирифтааст. имрӯз ӯ ба ноҳияи Лахш рафт. президенти Тоҷикистон моҳи июни имсол низ аз водии Рашт дидан намудааст шомилшавии баъзе сокинони ноҳияҳои ин водӣ ба ташкилоту гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ ва ҷой доштани таълимоти ғайриқонунии динии кӯдакон нигаронӣ карда буд. дар гузашта таҳлилгарон сафарҳои президент ба навоҳии кишварро бахусус дар давраи пандемия ки бо дабдаба ва бо ҷалби кӯдакону дониҷон баргузор мешуд танқид мекарданд. дафъаҳои охир ин сафарҳо ба қавле хоксорона ҷараён мегиранд. ширкати ҳавопаймоии С7 ва ё Сибир аз тирамоҳи имсол аз Томск ба 4 минтақаи Тоҷикистон парвозҳои иловагиро ба роҳ мемонад. шурӯъ аз 6 ноябр ҳар рӯзи шанбе аз Томски Русия ба Душанбеву Кӯло парвоз анҷом хоҳад шуд. ҳамчунин ба самти Хуҷанду Бухтар низ ҳавопаймои ин ширкат мусофиронро интиқол медиҳад. ин парвозҳо аз 7 ноябр оғоз ёфта ҳар рӯзи якшанбе амалӣ мегарданд. тибқи талаботи ҷорӣ ҳамаи мусофирон бояд қабл аз сафар ба Тоҷикистон маълумотномаи ташхиси манфии COVID-19-ро дошта бошанд. сафар ба Русия танҳо бо истифода аз барномаи путешествию без COVID-19 иҷозат дода мешавад. бо вуҷуди роҳандозии парвозҳои доимӣ байни ду кишвар то ҳанӯз нархи билетҳо баҳсбарангез боқӣ мемонад. оҷонсии авиатсияи гражданӣ ба Азия Плюс гуфтааст феълан қимати билет ба маротиб арзон шуда барои рафту омад 5600 сомонӣ то 5900 сомониро ташкил медиҳад, вале таври хабаргузорӣ аз мушоҳидаҳояш мегӯяд нархи билет танҳо ба як самт, яъне аз Душанбе ба Москав аз 5 то 6,5 ҳазор сомонӣ мебошад. билетҳои арзонро аз ширкатҳои русӣ барои моҳҳои ноябр ва декабр метавон пайдо кард. дар Тоҷикистон маоши кормандони Академияи миллии илмҳо баланд бурда мешаванд. фармон дар ин бора аз сӯи раиси ҷумҳур рӯзи 20 сентябр ба имзо расид. тибқи он музди меҳнати кормандони Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва муассисаҳои тобеи он аз 1 сентябр тақрибан 28% зиёд мегардад. феълан ходимони илмӣ ба ҳисоби миёна аз 600 то 700 сомонӣ, ходимони калон аз 700 то 900 сомонӣ ва унвондорони илм то 1,5 ҳазор сомонӣ маош мегиранд ки ба гуфтаи онҳо басанда нест. имрӯз дар шаҳри Нью-Йорк дар 76-мин маҷмӯаи кулли созмони Милали Муттаҳид президенти Амрико Ҷо Байден дар аввалин паёми худ ба ҳайси раҳбари Амрико марҳилаи баъди ҳамлаҳои моҳи сентябри соли 2001-ро пушти сар намуда саҳифаи нави дипломатия барои ҳалли мушкили муҳити зист ва пандемияи COVID-19-ро боз мекунад. як мансабдори баландпояи амрикоӣ ба хабаргузории Франс Пресс гуфтааст, ки ба эҳтимоли зиёд президент Байден ба равобити Амрико ва Чин дар давраи баъди ҷанги сард ва хатми низоъ дар Афғонистон ҳам ишора хоҳад кард. дар рӯзи аввали маҷмӯаи кулли созмони Милали Муттаҳид суханрониҳои президентҳои Чин Си Ҷинпин, Эрон Иброҳим Раисӣ, Қирғизистон Содир Ҷабборов ва Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев мадди назар гирифта шудааст. ҳамаи ин паёмҳои раҳбарони меҳмон пешакӣ сабт шуда дар маҷмӯаи кул навори он пахш мегардад. вазорати корҳои хориҷии Русия мегӯяд сафари Владимир Путин ба Тоҷикистон дар ояндаи наздик сурат хоҳад гирифт. дар ин бора муовини вазири корҳои хориҷӣ Андрей Руденко дар як нишаст баён доштааст. ба гуфтаи мақомдор ҳарчанд сафари давлатии президенти Русия ба Тоҷикистон аз пеш таъризӣ шуда буд, вале мутаассифона сурат нагирифт. аммо ин сафар
ҳамоно дар нақша гирифта шудааст, афзудааст Руденко. Владимир Путин мебоист 15 сентябр дар чорчӯби нишастҳои созмонҳои минтақавӣ ва бо сафари давлатӣ ба Душанбе омада беш аз 20 санади ҳамкориро бо Тоҷикистон имзо мекард, вале як рӯз пеш аз сафар гуфт бинобар ошкор шудани сирояти коронавирус дар атрофиёнаш ночор аст гӯшанишинӣ кунад. тақдими хабарҳоро идома медиҳам. дар Русия ҷасади ду муҳоҷирро пайдо карданд. Нашрияи московский комсомолец бо такя ба манбаи худ менависад, ҷасади ду шаҳрванди Тоҷикистон дар ҷойи хобашон дар деҳаи Троитсаи Москави нав ёфт шудааст. яке аз онҳо 22 ва дуввуми 48 сол дошта дар ҳудуди як ҳавлии хусусӣ дар дохили вагон зиндагӣ мекарданд ва ба корҳои сохтмонӣ машғул буданд. тибқи фарзияи пешакӣ дар марги муҳоҷирони тоҷик амали ҷиноӣ дида намешавад. ҳар сол дар Русия садҳо нафар аз муҳоҷирони тоҷик ба иллатҳои гуногун ба мисли садамаи нақлиётӣ, фалокат дар сохтмон, маризӣ ва қисме бо марги иҷборӣ вафот мекунанд. дар гузашта ҳамасола аз 600 то 800 ва бештар аз он ҳам тобути муҳоҷиронро ба ватан меоварданд. соли гузашта ин рақам ба гуфтаи вазорати корҳои дохилӣ камтар будааст. муовини раиси шӯрои муфтиёти Русия аз камбуди масҷидҳо барои намозгузорон дар шаҳри Москав гуфтааст. Нафиулло Аширов ҳафтаи гузашта ҳангоми суҳбат бо радиои «Говорит Москва» баён доштааст, ки теъдоди мусулмонон дар пойтахти Русия то рафт зиёд мешавад. 4 масҷиди мавҷуда имкони қабули ҳамаи намозгузоронро надорад. бинобар ин онҳо маҷбур мешаванд дар зери барфу борон ва гоҳо дар роҳравҳо намоз бихонанд. ба гуфтаи ин рӯҳонӣ бунёди ҳадди ақал 1 ва ё 2 масҷид ва он ҳам дар вилояти Москав метавонист ин мушкилро аз байн бардорад. вале Аширов мегӯяд бо сабабҳои номаълум дар 15 соли ахир барои бунёди масҷид дар пойтахти Русия замин ҷудо карда нашудааст. дар Алмато пулис гуфт, ки ҳангоми аз як манзил дар ноҳияи Алтао берун кардани оилаи марди тир кушод ва 5 нафарро кушта бар ҷой гузошт. яке аз нафароне, ки бояд маҷбуран аз хонааш берун карда мешуд, марди 54 сола буда эҳтимолан тирро ӯ холӣ кардааст. дар натиҷа 2 ходими пулис, як судиҷрӯчӣ ва 2 марди мулкӣ кушта шуданд. пулис гуфт марди ҳамлагар боздошт шудааст ва вазъият таҳти назорат қарор дорад. маълум нест оё касе дар ин ҳодиса маҷрӯҳ шудааст ё не. дар шабакаҳои иҷтимоӣ видеоҳое нашр шудааст, ки дар он дида мешавад дар назди манзиле ходимони пулис ва мошинҳои онҳо қарор доранд. таҷрибаи маҷбуран аз хона берун кардани хонаводаҳо маъмулан нисбати қарздорони бонкҳо татбиқ мегардад. қарор аст бо кӯмаки Иттиҳодияи Аврупо дар мавзеи хирманҷои ноҳияи Шамсдини Шоин шӯрободи пешин барои паноҳандагони афғон як урдугоҳ сохта шавад. деҳаи Хирманҷо дар марзи Афғонистон ҷойгир аст. як манбаъ дар ҳукумати ноҳия ба Радиои Озодӣ гуфт, ки барои сохтани урдугоҳ боз ду макони дигарро ҳам интихоб карданд. пеш аз ин Иттиҳодияи Аврупо эълон карда буд, ки барои кӯмак ба паноҳҷӯёни Афғонистон дар хоки Тоҷикистон 160 000 евро кӯмаки башарӣ ихтисос медиҳад. дар баёнияи ин ниҳод, ки рӯзи 14 сентябр нашр гардид, гуфта шуд, ки дар ҳудуди вилояти Хатлон ва мухтори кӯҳистони Бадахшон, ки бо Афғонистон ҳаммарз мебошанд, эҳтимол дорад то 5000 фирориён аз Афғонистон паноҳ баранд. گلسره نظیرова مادر مهرانه فروزان خواننده مکتب نویای زفرآباد میگوید با گذشت یک هفته از مرگ فرزندش در زمین پختچینی هیچ کس از مقامات نه از ماموریت مکتب و نه از مقامات کارهای داخلی برای حالپرسیشان و بیان تسلیت
ҳозир нашуданд. Назирова гуфт пас аз гузашти ин муддат ӯ маҷбур шуд ки бо ариза ба прокуратураи ноҳия муроҷиат кунад. Дар прокуратура ба ӯ гуфтанд ки амалкарди масъулони мактабро месанҷанд, аммо ҳодисаи дар сари замин фафтидани меҳронаро мақомоти вилояти Суғд бояд бисанҷанд, чун соҳиби ин замин пахта мақомоти милисияи ноҳия буданд. хонум Назирова афзуд ки муаллимон бо таҳдиди он ки касе ба пахтачинӣ наравад фаршои 3 ошёнаи мактабро мешӯяд, хонандагонро рӯзи 14 сентябр ба пахтачинӣ ҷалб карданд. Ба нақли ин модар, кормандони милиса пас аз соати 7 шом мошинҳои раҳгузар ва таксиронҳоро манъ карда маҷбур менамуданд ки хонандагони пахтачинро ба хонаашон расонанд. духтари ман ҳамроҳи дугонаҳояш дар зери сояи тележкаи трактор нишаста буданд. муаллим онҳоро назорат накардааст. дар ҳамин замон трактор якбора ба ҳаракат медараду меҳрона зери чарх мемонад, гуфт модари ӯ. ҳоло бинандагони азиз, дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон бароятон маълумот медиҳам. Бонки миллии имрӯз 21 сентябр $1.11.31 дирҳам ва 1 евроро 13 сомониву 26 дирҳам нарх гузоштааст. имрӯз қурби рубли русӣ хеле поин рафта 1000 рубл 154 сомониву 10 дирҳам арзиш дорад. дӯстони азиз, бо сипос ба ҳамаи шумо барои ҳамроҳӣ барномаи Сархатти рӯйдодҳоро ба поён мерасонам. фарду бо хабарҳои нав дар хизмати шумо азизон қарор мегирам. ба умеди дидори навбатӣ.